салому вақт ва хайр. ба барномаи навбатии ҷаҳон дар ҷаҳоннамо бо ман ҳофизи маҳмадалӣ хуш омадед. дар ин барнома алии хоманаӣ, роҳбари ҷумҳурии исламии Эрон дар пайи ҳамлаи Исроилу Амрико ба ин кишвар кушта шудааст. Дар ин бора хабаргузории ИРНА дар такя ба Шӯрои олии амнияти миллии Эрон иттилоъ дод. манбаъ ҳамзамон нависааст ки Алӣ Хоманаӣ субҳи 28 феврал дар маҳалли кораш ҳангоми иҷрои вазифа кушта шуд. ҳамчунин ба навиштаи хабаргузории Форс духтар, домод ва набираи Алӣ Хоманаӣ низ дар ин ҳамла ба ҳалокат расиданд. ин расона илова кардааст ки яке аз келинҳои ӯ низ ҷон бохтааст. дар пайи кушта шудани Алӣ Хоманаӣ дар Эрон 40 рӯз мотам ва 7 рӯз таътили умумӣ эълон шудааст. дар ҳамин ҳол расонаҳо аз кушта шудани чанд фармондеҳи олии артиши Эрон низ хабар доданд, вале мақомоти расмии Эрон то ҳол ин хабарҳоро тасдиқ ва ё рад накарданд. ёдовар мешавем ки ҷанги нав дар ховари миёна 28 феврал бо ҳамлаи Амрико ва Исроил ба Эрон оғоз ёфт. баъд аз ин артиши Эрон ҳам дар посух ба ин ҳамлаҳо ба Исроил ва пойгоҳҳои Амрико дар кишварҳои арабӣ зарба зад. ҳоло вазъияти сиёсӣ дар ҷумҳурии исломии Эрон печидау мураккаб ва ташвишовар боқӣ мемонад. барномаи навбатии ҷаҳон дар ҷаҳоннамо буд манзури шумо. бо таҳлили як мавзӯи дигар дар барномаи навбатӣ бо шумо дидор хоҳем дошт. ҷаҳон дар ҷаҳоннамо با حافظ محمدعلی.